ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозира обуна шудагӣ нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк монанро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктаи мо шумост. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираи фурӯшӣ. видеоро то охир тамошо кунед. бо хабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. ҳазор раҳмат бародаро барои дастгиритон, барои лайкмонитон. видеонаворро сар мекунем, то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд ай 99 000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор. якхонага квартира дар 7 ошона қарор дорад. 39 квадратный метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. дар наздикии мактаб, бозор, дар наздикиш аст. нархаш 99 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротона дар комментария нависед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Шомансур. якхонага квартира дар 13 ошона қарор дорад. 48 квадратный метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 13 ошонага. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 265 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, наздикии бозори Корвон. 2 сотиқ заминай, хона дуошонага, 5 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо замонавӣ. ҳамаи хонаҳо евроремонт. гирдаш маҳкам аст. хона дар наздикии мактаб, масҷид дар наздикиш аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 595 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб. 5 сотиқ заминай, 4 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона, дегдонхона ҳам дорад. хонаҳо без ремонт, коробка аст. нархаш 130 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 33 микрорайон. духонага квартира дар 1 ошона қарор дорад. 50 квадратный метр. ремонти хонаҳо замонавӣ. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 275 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. духонага квартира
дар шашум ошона қарор дорад. 64 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. дом лифт дорад. дар наздикӣ роҳи калон. нархаш 175,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, духонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 78 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 6 ошонага. хона дар наздикӣ мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 290,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Конободум, духонага квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 48 квадрат метр. ремонти хонаҳо замонавӣ. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро бо чизи чораш фурӯхта мешавад. дар наздикӣ мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 280,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 20 микрорайон, духонага квартира дар шашум ошона қарор дорад. 70 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикӣ роҳи калон, мактаб, садик дар наздикиш аст. нархаш 380,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусунзода, якум микрорайон, якхонага квартира дар шашум ошона қарор дорад. 57 квадрат метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикӣ роҳи калон. нархаш 194,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусунзода, якхонага квартира дар дуюм ошона қарор дорад. 49 квадрат метр. ремонти хонаҳо замонавӣ. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикӣ мактаб, садик, бозор дар наздикиш аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 185,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафҳои Гипразим, духонага квартира дар 13 ошона қарор дорад. 48 квадрат метр новостройка аст.
хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва сифаташ доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 13 ошонага. хонаро фавран бо чиди чорааш фурӯхта мешавад. нархаш 295 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.